салому алейкум бародаро, хушомадтон ба канали марҳамат. Якти лайк ва подписаси фаромӯш накунто. аз шумо ҳеҷ чӣ намебаравад лайк, барои он ки видео паҳн шудан бародаро бисёртар одаму дидан. ҳай подписаси барои ки ҳар рӯз видеоҳои нав ба нав телефони шумо биёду бемалол тамошо кунтон. барои дастгириятон ҳар рӯзаш якҷаҳон ташаккур бародаро. мана видео то охириша тамошо кунтон. ман хушрӯкара фаҳмонам фаҳмоша аз шумо бародаро. мана ҳамин амакаманда якта боғи 64 сотиқшон будааст. бо инада плюс 23 сотиқ замини кушода шай бародаро. ин 64 сотиқ боғи боғаш хоҳитон боғаш ки мехертон боғаши худиша мехертон нахоҳитон боғаш бо замини кушода 23 сотиқаш ки бародаро. ана инанда як 64 сотиқанда ана плюс минус 150 бех дарахти ҳосилтеҳае. ин ҳосил ва дарахтои сорташ қандаку бобоӣ бародаро аславной. ин берегити 16 пешина 7 буд ку берегити 16. обаш бародаро ду хел то охираша бинтон мефаҳмтон. обаш оби насосамай оби скаваҷамай бародаро. ҳамин саргашт ба турбаи булора мондагӣ ҳамто ба сартига медарод. ҳамин хел дарахтои сони 7 сола 8 солашамай бародаро. ин дарахтои ин поинашанда дарахтои мисол 7 сола 8 солашай сортои зӯр ҳамаш обаш ду хел. ана нархаш бародаро нархаш агар бе замини кушод гиртон агар 50 000 бародаро. агар замини кушодаши гиртон агар 55 000 бо албатта савдо мешад ҳардушам. мана дарахтош бинояш нағз обошам нағз ҳама ҷиҳата. документаш бародаро саҳмия хоҷагӣ деҳқони ягумра. шумо метавонтон бародаро ҳамин соҳиби боғ ба телефон кунтон 0427 ва нахоҳитон агар мател барои рекламаҳо 47 00 28 ин номери худам бам телефон кунтон мешад. мо бо падрони хушрӯ мефаҳмонем бародаро. як бор дига мегӯям бародаро обаш ҳай духел дарахташ 150 бе хосилте документаш саҳмия бародаро. нархаш ман гуфтам 50 000 агар 50 000 бо савдо мешад бе замини кушодаш. агар замини кушодаши гиртон агар замини кушодашки гиртон агар 55 000 савдо мешад худохоҳ. мана ин саре ки заминанда ин турби булора мондагӣ ҳамто кушоягар об медарод. мана ин замина худаш мана дидостон. барои дастгириятон якҷаҳон ташаккур. бо ягон хел саволотон бошад албатта нависитон ватсабашай ҳаминанда 47 00 28 ҳамаша подробно мефаҳмонам. миннатдор.